барсисо як шахсияти солиҳи машҳуре буд дар байни мардум, ки обиде буд дар замони бани Исроил. Солиҳи бузурге буд, беҳад худотарс буд. Обид ба фаҳмиши мо ин шайх мешавад. ва ҳоло он ки ма дар бораи барсисо нақлтон мекунам, бародарони азиз, кӯшиш накунед ки дар бораи ӯ бисёртар фикр кунед. Фикр кунед ки шумо дар ҷои ӯед. барсисо олими бузурге буд, ки Аллоҳа ибодат мекард ва беҳад худотарс буд, ки тамоми мардум дар бораи ӯ медонистанд. ӯ савмаи худ, яъне ибодатгоҳи худша дошт, ки Аллоҳа дар он ҷо шабу рӯз ибодат мекард. ва се бародаре хостанд ки ба ҷанги муқаддас, яъне ба ҷиҳод бираванд. вале онҳо як хоҳаре доштанд ва фикр карданд ки кӣ меистад то ки хоҳармона нигоҳ куна, дар ҳоле ки ҳама ба ҷиҳод мераванд. ба хулосае омаданд ва гуфтанд ки ай барсисо беҳтар буда метона. ӯ беҳад худотарсай ва ҳама ӯро эҳтиром мекуна. аз барсисо дида ки беҳтар хоҳари моро нигоҳ карда метона. ва ба назди барсисо омаданд. хуб назар андозем ба макри шайтон. нигоҳ ки бародари ма, ки ҳама айчи сар меша. онҳо ба назди барсисо омаданду гуфтанд: эй барсисо, мо мехоҳем ки ба ҷиҳод бирем ва мо хостем ки фаҳмем, метони хоҳари моро нигоҳу бин кунӣ? барсисо гуфт: аъузу биллоҳи мина шайтони раҷим. ин макри шайтона, шумо чӣ гуфтестен? Не, ҳеҷ вақт розӣ намешам. бародарон зиқ шуданд, рафтанд. ва камтар баъд шайтон назди барсисо омад. хуб, шайтон назди барсисо омаду гуфт: барсисо, бародар, ту умуман фаҳмидесте ки чӣ кор кардесӣ? ин мардум ҷанг ҷиҳод рафтестиянд. ё абадӣ мераванд, ё ба хотири Аллоҳ мераванд. гӯш ки барсисо, агар ки ту нигоҳубиниш накунӣ, пас ки ира нигоҳубин мекуна? охи ту бузургвору худотарсӣ. агар ки ӯро бар дӯши касе дигаре бимонанд, чӣ корое намешава? худат фикр кун. баъд барсисо фикр дарафт. шояд ба хотири Аллоҳ ва ба хотири бародаро гирму нигоҳуш кунам. аҳамияти макри шайтона. вақте ки шайтон дари шуморо мекуба, вай интизори ин несте ки шумо дартона дар пешаш тамоман букушоед. дартона камтарак букушоед, фақат барои пурсидан ки ки да паси дар. ана ҳамин чиз вайда дар корай. вай шумо да вақти бисёр метия, то ки бисёртар дартона букушоед. барсисо ба назди бародаро мерава ва мега: ба хотири Аллоҳ, нигоҳубини хоҳартона бар дӯш мегирам. леки ӯ қатима зиндагӣ намекуна. барсисо марди худотарс буд. бародаро, барсисо марде буд ки дар ҳақиқатан ай Аллоҳ метарсид. ана акнун тасаввур кунен ва ба ҳаёти худтон муқоиса кунен. ӯ мега ки хоҳари шумо қатима зиндагӣ намекуна. дар хонае зиндагӣ мекуна ки дар рӯ ба рӯи ибодатгоҳи май. вай дар ҳамон ҷо зиндагӣ мекуна ва ман дар хонаи худам. бародарон чизе нагуфта розӣ шуданд. баъде ки ҳар сеи бародаро ба ҷиҳод рафтанд, барсисо хӯрок мепухту. дар паси дари хонаи худ мемонд. духтар ҳар рӯз аз хона баромада, аз паси дари хонаи барсисо хӯрокро гирифта ба хонаи худ бармегашт. нигоҳ кунед ки барсисо чӣ қадар аз Аллоҳ метарсид. баъд чӣ шуд? ӯ аллакай дарша камтарак ба рӯи шайтон кушод. якчанд муддате ҳамин хел давом мекард. шайтон вақти бисёр дора барои гумроҳ кардан. ва рӯзе шайтон ба назди барсисо омаду гуфт: эй барсисо, ту магар намебинӣ? ҳар гоҳе ки ту хӯрок мемонӣ да паси дар, ӯ чӣ қадар раҳа тай мекунад то ки биёяд хӯрока гирава бирава. оин ку фитнае, чӣ қадар мардум ӯро мебина. барои ҳамин ман фикр мекунам, эй барсисо. шайтон мега: дӯсти барсисо, ман фикр мекунам хуб мешуд агар ту хӯрока дар паси дари ӯ мемондӣ. мантиқия ҳамихел не? аз ин баъд барсисо хӯрокро бурда дар паси дари хонаи духтар мемонд. дарро мекӯбиду худаш мерафт. чанд муддата мегузара. шайтон ба барсисо мега: гӯш ки барсисо, ӯ маҷбур мешава ки худаш дара кушоя. хуб мешуд ки хӯрока ба хона дарорӣ.
муддате гузашт, лекин бародаро барнагаштанд. Шайтон боз ба назди Барсисо меояду мегӯяд: гӯш ки Барсисо, чӣ қадар вақт гузашт? Касе несте ки қати ӯ духтар гап зана. Ягон дӯсте надора ва касе несте ки қатиш дӯстӣ кина. Хуб мешид қатиш гап занӣ. Вагарна ӯ ба берун мебарояд. Худо накарда ягон гуноҳ мекуна. Ҳамаш ба хотири Аллоҳ. Ҳамин хел не? ҳамаш ба хотири Аллоҳ. Барсисо ба назди хонаи духтар меояд. Хуб гӯш кунен. ӯ то ба ҳол дар дилаш тарс аз Худо дорад. Хона надар омада бо духтар гапзаниро сар мекуна. Чизе гуфта фарёд мекард, вале духтар намефаҳмид. Шайтон омада мегӯяд: Барсисо, чӣ кор дорӣ? Чӣ хита дод зада шарманда дорӣ? Хуб дар омада оромона қатиш дар хона гап зан. Бародаро, ӯ аллакай ба хона дар омаду бо ӯ гап мезад. ҳар дақиқа суханҳои онҳо зиёд ва зиёд мешуд. Дар аввал ӯ хост бо ӯ гап занад, баъд хост ки ӯро бинад, баъде ки дид, хост ки ӯро ламс кунад, яъне қапад. Баъде ки қапид, ҳамон Барсисои худотарс зиноҳ кард. чӣ қадар дар байни мо касоне ҳастанд ки зиноҳ накардагиам бошанд, лекин аз пайи амалҳои Барсисо мераванд. баъде ки зиноҳ кард, духтар ҳомиладор шуд. духтар таваллуд мекунад. баъд шайтон назди Барсисо меояду мегӯяд: Барсисо, бародар, агар ки бародарони духтар баргарданд, кӯдакро бинанд ва духтараку дар нигоҳубини ту монда буданд, чӣ хелта ҳама ира мефаҳмонишон? Барсисо роҳ гум зад ва гуфт: ман бояд чӣ кор кунам? Шайтон гуфт: Барсисо, кӯдакро бояд кушӣ. аз далелҳо бояд халос шавӣ. хулоса Барсисо кӯдака ба қатл мерасона. дар ҳисоби мо чиай? Зиноҳ ва куштор. баъди чанд муддате шайтон бармегарда ва мега: Барсисо, наход ки ту фикр кунӣ ки ӯ хаб кунад дар бораи чизе ки дар байни шумо шуд. наход ки ту фикр кунӣ ки ба бародаронаш намега ки бо ӯ чӣ кор кардӣ. Барсисо гуфт: ман бояд чӣ кор кунам? Шайтон гуфт: ӯро ҳам куш. зиноҳ кард ва ду касро кушт. ва вақте ки бародарон баргаштанд, ба Барсисо гуфтанд: хоҳари мо дар куҷост? Барсисо гуфт: инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. хоҳари шумо ба касалии вазнин дучор шуд ва аз дунё гузашт. Барсисо шахсияти худотарс ёбид ки буд, ба ӯ бовар карданд ва гуфтанд: ӯ дурӯғ намегӯяд. бародарон пурсиданд: манзили ӯ дар куҷост? Барсисо манзили бегонаеро ба онҳо нишон дод. бародарон дар сари манзил намоз хонданду ба хонаҳои худ рафтанд. ва рӯзи дигар яке аз бародарон гуфт: ман шаб як хоби аҷибе дидам. бародари дигар ҳам гуфт: ман ҳам як хоби аҷибе дидам. бародаре гуфт: хобатро нақл кун. хобашро нақл кард. ман хоб дидам ки хоҳари мо ба ягон хел касалие дучор нашуд. ӯ ҳомиладор шуд, таваллуд кард ва бо ҳамроҳии фарзандаш кушта шуд. ва дидам ки ӯро дар дигар ҷое гуронданд, на дар он ҷое ки ба мо нишон доданд. ва бародари дигаре гуфт: ман ҳам ҳамин хобро дидам. ва гуфтанд ки наход ки ҳардумон хато кунем. онҳо рафтанд ба сари манзиле ки дар хоб дида буданд. манзилеро кофтанд ва ҷасади хоҳарашон ва кӯдакро ёфтанд. онҳо ба назди Барсисо бозгаштанд ва гуфтанд: Барсисо, ту моро фиреб кардӣ. мо медонем ки дар асл чӣ рух дод. хез, ба назди подшоҳ мерем. шумо нигоҳ кунед доми шайтона. нигоҳ кунед ки ба чӣ рӯза овард. як нигоҳ ба рӯи духтар. ҳамагӣ як нигоҳ. як сигор гуфта метонен. ҳамагӣ як сигор. маку банг наша назадесам. албатта ки не, и банг наша нест. ҳамагӣ сигорай бародар. бале бародар, рост мегӣ. ҳозирашда сигорай. ирам ҳозирашда фақат як нигоҳай. ҳозирашда дар байнтон фақат смс нависиай. ӯ ҳозирашда фақат дӯст духтарай дар рақамҳои телефонат.
лекин пагоҳ аҳамият намедӣ ки ба чӣ рӯза меорад. мефаҳмӣ? You see, if you and I are walking now, ва акнун тасаввур кун ки мо ба як раҳ рафтесем ва ман 1 градус том мехӯрам, ҳамагӣ 1 градус. 1 degree Чанд қа ҳамагӣ градус дорем? 360 градус. ва ман ҳамагӣ 1 градус том мехӯрам. магар ту метавонӣ фаҳмида ки ман 1 градус том хӯрдум? албатта ки не. баъде ки амихи рафтан гира, баъди роҳи дароз, ҳатто нигоҳ накарда ки и ҳамагӣ 1 градус ай. чӣ қадар мара раҳм алиш мешава ай раҳе ки омадеста будам. дар як муддат раҳи ма беҳад дигар мешад. бале и ҳамагӣ як нигоҳ ай. бале як смс. лекин ту аллакай дар таҳуй кардӣ ба сӯи шайтон. хуб, барсисоро ба куҷо бурдестиян? ба назди подшоҳ. дар раҳ барсисо фикр мекарда ки чӣ хел ма дар гумроҳӣ ғалтидам. how did I get in this mess? зино ва куштори 2 одам. акнун мара ба қатл мерасонанд. ва вақте ки ба назди подшоҳ омаданд, шайтон ба сурати инсонӣ дар назди барсисо пайдо шуд ва гуфт: барсисо, He says, Barsisa, ту медонӣ ман киям? барсисо гуфт не. вай гуфт: ман шайтонам. ман касе ҳастам ки туро дар ин дом ғалтондум. ва ман касе ҳастам ки метавонам туро наҷот диҳам. барсисо кӣ буд? магар ӯ шахси оддӣ буд? ordinary person. What was he? ӯ олим буд, ӯ обид буд, He was a scholar, ӯ шахси худотарс буд. righteous man. лекин ин ба ӯ хотире шуд ки як бор дарша ба рӯи шайтон камтара кушод. Once. ӯ ба пуррагӣ накушод, He didn't open. ӯ камтара кушод ва нигоҳ кард. Today we have имрӯзҳо дарҳои мо ба пуррагӣ ҳуяй. на танҳо дарҳо, тирезаҳо, боми мо барои шайтона ҳуяй. шайтон гуфт: дӯстам барсисо, ман метавонам туро наҷот диҳам. ман нақшаи туро наҷот дода надорам. барсисо гуфт: чӣ коре набошад мекунам, илтимос маро наҷот де. шайтон гуфт: барсисо, маро саҷда кун. фақат маро саҷда кун ва ман туро наҷот метам. ва барсисо шайтон саҷда мекунад. баъд шайтон мегӯяд: сипосгузории маро қабул кун. аз шиносоӣ шод будам. ассалому алайкум. баъди чанде барсисоро ба қатл расонданд. ба чӣ хали амал ҳаёти ӯ ба итмом расид? албатта ки ширк, бадтарин куфр. to the highest level. лекин барои чӣ ин хел? барои он ки камтарак дарша ба рӯи шайтон кушод. агар савол тиҳем ки ба хотири кӣ дарша кушод? ба хотири аллоҳ. эй бародар, бин ки ба чӣ рӯза овард. медонӣ чи бародар, ман ту дар ахлоқи ҳарому ҳалола хонданӣ нестам. ин кори тай, бикун чӣ коре мекунӣ. лекин ба аллоҳ қасам, агар ту дарда камтарак ба рӯи шайтон кушодӣ, ту наметавонӣ фиребаш кунӣ. ай кадом замонҳо шайтон вуҷуд дорад? ай замонҳои пеш ай ҳазрати одам. ӯ пеш ай одамо офаридан вуҷуд дошт. He was there before Adam. ӯ бисёр таҷриба дорад. ӯ дониши беҳад калон дорад. дониши ӯ бисёртар аст нисбат ба дониши ту, дониши ман ва ай тамоми олимҳо. ту тамоми олимҳо, шайх, муфтӣ, мавлоно, чӣ хеле ту номбаршон накунӣ. тамоми олимҳои дунёро ҷамъ кун. ай тамоми ёра илми шайтон бисёртар ай. Shaitan has more knowledge than all of them. Do not қати шайтон бозӣ накун бародари ман. ба ҳаёти худат бозӣ накун. games with your ин хатар ай. Do not take chances. чанд қадар ту дар дунё монданӣ? 50, 60, 70 сол? чанд қад ту зиндагӣ мекунӣ? чанд қад ту умр дорӣ? 100 я 110 сол? чанд соли дигар мондай? баъд мемирӣ бародар. Then you will die. ва ин ҳаёти дунёӣ ба охир мерасад. Then this dunya is all over. ва касое ки дар байни шумо амалҳои нек карданд мебинанд. ва агар ки ту амали бад кардӣ, ту онҳоро ҳам мебинӣ.